салом дӯстони азиз, бародарои қадрдон. рӯзе камакак ҷамъ шем. ман шумода нишон метам табиати зебора. тамошо кунед, ҳаловат барем. ман омадам болои ҳами мақсад болои деҳадаем. ҳаминҷа ҷои тамошоеда иҷа настроениёт ором мешавад. тамошо када ҳаловат бурда мести. аз як лайкҳоро биҷақин, як ҷамъ шем, як бисёрӣ шем. ман шумода нишон метам обам болои Сантударо нишон метам. мақсад ҷои таърихи Сантударо нишон метам. вале ҳабиги кинем як ҷамъ шем, ман шумода нишон метам. тамошо кунед, ҳаловат бубаред дӯстон. хуб ҳастен? коротон хубай? ҳаматарафа тинҷен? зиндагӣ яко хубай? рӯзи ҳамат ба хайру шодӣ боша. сарбаланду хонобод бошед, дар ки ҷой бошед набошед. анака ман шумода якҷоя мешем. ман шумода нишон метам табиати зебора. тамошо кунед. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ина 40 нафар шидем, иншоалло ки ина 52 нафар шидем. анака ман шумода нишон метам. ин ҳамин раҳ болои деҳаи мо қатӣ мегзара. е бача бо сар кардӣ. чира сар кардам? ман нафаҳмидам. ман ягон кори зино кардам, ягон арақхӯрӣ кардам, чӣ кор кардам? е бача бо кори сар кардӣ. Машаб Амонов, худо бигирад бесавод. охир Машаб Амонов асабома вайрон нака. Ма чӣ кора сар кардам? бо ин ҳамин табиати зеборо нишон додаст. ҳамин баҳр ҳамхали баҳра отатра бурда нишон додагӣ нест. ина батада нишон додастам ки ина бин ин иҷода ина байни баҳрда острова ина би ина баҳри баҳрда. диди острова ки байни баҳрда як чӣ хушрӯай. худо бигирад бесавод бо сар кардӣ. чира сар кардам? охир ягон ҳоли ҳам ягон гапи хушрӯайда ҳам мебура асабома вайрон мекунӣ. бо сар кард. чира сар кардам? ина бародарои азиз, хеле саго ҳамин сарма вайрон мекунам. хеле саг пагаш надоро ҳамин дуру. айтада ин ҳамин гов хубай, ин ҳамин Амонов айтада ин ҳамин гов хубай ки шир метад. ты як саги дармаеди. айтада ин ҳамин гово, ин ҳамин говоро дидасти. айтада ин ҳамин гово хубай ки як манфиат як шир метан соҳиб бушда. ту ота ихтанон намети бо сар кардию бо гапзанӣ таби асаборо вайрон мекунӣ. ба ҳамин на он астрени зур хати буромада будам. худо бигирам хеле сагора не аҳамият наметам. ма не ки ҳамин сагош бо асаборо вайрон мекунам. ина бародаро деҳаи Сантуда иҷа. ана ини болода хай геси ягай. ини баҳре ки шумо мебинед, ин баҳри обанбори Сантуда ду. мо баҳр мегем, кулам меган, баҳрам меган, обанбори Сантуда дуай. ини ҳамаш деҳа ини мактаб мунай. ини деҳа мунаям, деҳаи Сантуда. ин тарафа гузари боло меган, гузари ферма. мақсад инҷа росте ки шумо мебинед ин мактабу ин балнисо инҷа центр монакам, центри Сантуда. ин тараф гузари уру мешава. хай хуб анами хел анами ҷо. ман мақсад ҳозир анами остров рафтаниум. иншоалло ки ба навор мегирем. мо дар ҳамин ютубу мепартом. анам байн мерем. анам острове ки шумо дидастин анам ҷо мерем. иншоалло бай пеш бо тамошо мекунед, ҳаловат мебарем. зинда боша. ака ман ба настроени зур гуфта будам. ака ягон чизҳо болои деҳа мебурам, нишон метам шумода ки бо ин хеле сагош мебуран, настроениро вайрон мекунан. дигар гапзанӣ там намефура. аҷаб ҳамин сагорам маҷбурам ки баҳс кунем. ҳамин корунам. хони худо рафтам, гап ёфтан гап задам. масҷида рафтам, гап ёфтан гап задам. ду боло ина деҳа омадам, гап ёфтан гап задам. куҷое рафтам, саги меҷакидагиш меҷакидаида. тоба кардам худо дар бузурги ҷонам. ҳамин худованд ҳама одаморо гуфта я саг канам. бо гуфта ки хеби саг намекунам, одам канам ҷакида бигардан. ай хеби одамо барои оқа бузургҳо гуфтанд ки саг ҷакидан мегирад, корвон барош мегзара мера. бозам гуфта ки ғавғои сагон кам накунад ризқи гадоро. ин сагаш ҷакидан мегирифта, ҷакидан мегирифта. ҳамиқа мегум ху ман ҳамин гапода қуш накунам. ба настроени зур омадам ки ҳамин болои деҳа нишон бутам. мақсад ин тарафода боғ кадагиай мардум, он тараф кӯҳай, ин тарафам кӯҳай. настроени зур санависа ки ҳоҷи бо сар кардем. чира сар кардам? ман футбол барам, иҷа нара. масҷид барам, ту омади иҷа хата нишон додастӣ. чӣ кор кунам? ай хонам набурам дига. саг ҳамин иминои ҳама одаме ки навиз саги баҳ ай хонам набурам дига. акалат кор мекунад тара беақлӣ.
و خواهش کردم خودم میرم هم نمازمون رو میخونیم میایم با عقفای زندگیمون نشیم این همی تو این همی سگ بهبه که تن نویستگی با ما رجا نویستن که دوست تو سگ نگم آخه چقدر همین سگا رو ما سگ نگم که به هیچ جکیده میگردن عصب وایرون میکنن اسرین رو وایرون میکنن توکل هم داخل و بخشش برادرو که هم یخ سگش عصبم نمیرسه هم پشتم یوتیوب هم میپرتم ما دم یوتیوب یگام چند فایده هم نیست نکیم خمی یا طبیعتی زیبا یک جای خوشرو گفتم یا نشون میتی یک اگه کوری ما همه ما خوندیم همین ساعت اگه دیپلم گرفتیم اگه کوری ما همه نکیم این خیلی سگاش عصبا رو وایرون میکنن نمیفورد دیگه همین یک قدم پیش بریده ای بمبرنه سگو دافش نمیز کدام سگای هم جکیدنی میدرون درون ندرون اوخی اوقی پدرتون هم یا خیرش اوقی پدر ایده دوای خای